момагул ва биби соро ҳамсояҳои наздиканд. онҳо зуд вохӯрда аз ину он суҳбат мекунанд. момагул, шуниве ки Саодат тоҷири хуб шудааст. Аз аҳоли шир ҷамъ карда ба нуқтаи қабули шир месупурад. мо ҳам дар хона гоҳҳои ҷӯшоӣ дорем ку метавонем бо ӯ ҳамкорӣ кунем. мегӯянд Саодат дар омӯзишҳои мақсаднок фаъолона иштирок намуда роҳбари гурӯҳи занҳои маҳал шудааст. биё наздаш меравем. Саодатҷон, Саодатҷон, хонаат серодам шудааст. ту акнун тоҷир шудаӣ? вай, хуш омадедтон ҳамсояҳо. бале, қариб бо нисфи занони деҳа якҷоя тиҷорати ширро ташкил кардем. дар хона мо ҳам гов дорем ва ҳамарӯза метавонем 12-15 литр шир супорем. аз мо ҳам қабул мекунӣ? албатта, ба шарте ки маҳсулоти истеҳсол кардаи шумо ба талаботи нуқтаи қабули шир ки аз ҷониби лоиҳаи USAID оид ба рақобатпазирии агробизнес дар Тоҷикистон таъсис дода шудааст, ҷавобгӯй бошад. бисёр муҳим аст ки говҳои шумо сиҳат, ширашон тозаю баландсифат бошад, зеро ҳифзи саломатии инсон аз ҳама муҳим аст. дугонаҷон, шири гов дар пистонаш бесифат ҳам мешавад? сифати шири гови сиҳат дар пистонаш ҳама вақт хуб мебошад, аммо дар натиҷаи риоя накардани қоидаҳои ҷӯшидани гов, нодуруст нигоҳ доштан ва коркарди он сифаташ вайрон мешавад. шир маҳсулоти тезвайроншаванда аст. акнун бояд чӣ кор кунем? пеш аз ҳама ба қоидаҳои санитарию гигиенӣ риоя кардан лозим аст. пеш аз оғози ҷӯшидани гов, ҳавои оғилхонаро иваз намуда, фарш ва танаи онро тоза кардан лозим. асос ин тозагии сина ва пашми танаи гов, хӯроки хушсифат, оби тоза, дар оғилхона набудани паша ва тозагии худи зани гов ҷӯш мебошад. пеш аз ҷӯшидани гов халати тоза мепӯшем, пешдоман ва дар сарамон рӯймол баста дастҳоро бо оби ширгарм ва собун мешӯем. синаи говро ҳам ҳатман шуста бо матои мулоим хушк мекунем. аввал чанд қатра ширро алоҳида меҷӯшем ва онро бо шири асосӣ якҷоя намекунем, зеро он дорои микроб ва бактерияҳои зиёд мебошад. вақти ҷӯшидан панҷаҳои кафи дастро истифода мебарем. баъди ҳар ҷӯшиш чочҳои синаро бо вазелин ё равған ва ё эмулсияҳо коркард мекунем. агар барои ҷӯшидани гов дастгоҳҳои махсус истифода барем, сари вақт онро аз сина гирифтан лозим, зеро кори холии он чочҳоро дардманд намуда ба касалии мастит оварда расониданаш мумкин. баъди ҷӯшидани гов ширро ҳатман аз докаи 3-4 қабата мегузаронем. боз донистани ана ин корҳо ҳатман зарур аст. сатил, фляг, дастгоҳи ширҷӯширо пас аз ҷӯшидани гов бо маҳлулҳои кимиёвӣ дар оби гарм шуста безарар кунед. дар рӯзҳои офтобӣ сатил ва флягро баъди шустан дар офтоб хушк кунед. ба гов хӯроки вайроншуда ё бӯйнокро додан мумкин нест. сифати шир аз рӯи намуди зоҳирии он чӣ гуна муайян карда мешавад? шири хушсифат бӯи махсуси хушбӯй дошта, рангаш сафед ва ё зардчатоб мебошад. камтари ширро гирифта ҷӯшонида дидан ҳам мумкин. шири туршуда тез мебурад. ҳамсояҷон, ту ширро аз якчанд кас ҷамъоварӣ мекунӣ? наметарсӣ ки каси шири бесифат ҳам оварданаш мумкин? талаботи нуқтаи қабули шир чӣ гуна аст? мо ба ҳар як гови худ дафтарчаи бақайдгирӣ, яъне паспорт дорем. дар ин дафтарча аз тарафи байтори маҳал натиҷаи ҳамаи чорабиниҳои ветеринарӣ, сиҳатии гов, табобатҳои касалиҳо навишта мешавад. нуқтаи қабули шир бошад бо дастгоҳи махсус таъмин мебошад ки дар 1 дақиқа сифати шир ва нишондиҳандаҳои онро пурра муайян менамояд. муҳим он аст ки ба шир об ҳамроҳ кардагӣ набошанд. инчунин дар таркиби шир ягон гуна ифлосиҳо бояд набошад. биби соро, ана дидӣ дар деҳа ҳамон чӣ қадар пешравиҳо шудааст? ҳа дугонаҷон, аз Саодат бисёр чизро омӯхтем. кӯшиш менамоем ки мо ҳам аъзои гурӯҳ шуда шири хубро супорем, даромади хуб гирифта сатҳи зиндагии худро беҳтар гардонем.